салому алайкум бинандагони гиромӣ, барномаи иттилоотии вақтро бо муҳимтарин хабарҳо аз телевизиони душанбе манзури шумо мегардонем. Дар студия Ғунчагул Нурализода. Мутаваҷҷеҳ ба сархати хабарҳо бошед. идомаи мулоқоту вохӯриҳои судманд доир ба шарҳу тавзеҳи моҳияти паёми президенти кишвар, фаъолияти корхонаҳои партовкашонӣ дар мавсими зимистон, натиҷагирӣ аз фаъолияти соҳаи ҷавонон дар шаҳри Душанбе. ҷумҳурии Тоҷикистон бо роҳнамоӣ ва ҳидоятҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон давоми бештар аз 12 солаи охир дар ҳалли масоили мубрами байналмилалӣ нақши калидӣ гузошта пешсафӣ ва ташаббускории мамлакати моро давлатҳои ҷаҳон эътироф ва ҳамаҷониба дастгирӣ мекунанд. Ташаббуси навбатии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба эълон намудани соли 2025 чун соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо ки аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ дастгирӣ ёфт иқдоми башардӯстона арзёбӣ мегардад. ба таъкиди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон обшавӣ бо суръати пиряхҳо дар баробари зиёдшавии истеъмоли об ки ба афзоиши аҳолӣ ва рушди иқтисодӣ вобастагӣ дорад метавонад ба оқибатҳои манфӣ оварда расонад. агар дар солҳои 60-уми асри гузашта таъминоти об ба сари ҳар як нафар аҳолӣ дар Осиёи Марказӣ солона ба зиёда аз 8000 метри мукааб баробар шуда бошад, имрӯз ин нишондиҳанда зиёда аз 4 баробар кам гардида дар як сол каме зиёда аз 2000 метри мукаабро ташкил медиҳад. обшавии пиряхҳои Арктика ва Антарктида боиси баландшавии сатҳи уқёнуси ҷаҳонӣ гардидааст ва ин омил дар навбати худ метавонад ба ҳаёт ва некуаҳволии садҳо миллион сокинони замин, хусусан дар кишварҳои хурди ҷазиранишин ва минтақаҳои наздисоҳилии онҳо таҳдид ба бор орад. ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун кишвари пешоҳанг бо мақсади пешгирӣ аз ин хатари глобалӣ ташаббусҳои инсондӯстонаро пешниҳоди ҷомеаи байналмилалӣ менамояд ва аз минбарҳои бо нуфузи созмонҳои ҷаҳонӣ оқибатҳои ин равандро гӯшрас месозад. қабул кардани ташаббуси панҷуми пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба эълони соли 2025 ҳамчун соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо аз нуфузу эътибори баланди давлати мо дар арсаи байналмилалӣ шаҳодат медиҳад. ташаббусҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар сатҳи ҷаҳонӣ пеш аз ҳама ино пешниҳодҳои инсонмеҳварӣ ҳастанд, яъне барои манфиати тамоми ҷаҳон ҳастанд. дар доираи ташаббуси панҷуми ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба обу иқлим 21 март ҳамчун рӯзи байналмилалии ҳифзи пиряхҳо эълон гарда дар назди Созмони Милали Муттаҳид фонди боэътимоди байналмилалӣ барои саҳмгузорӣ бар ҳифзи пиряхҳо таъсис дода мешавад ва соли 2025 дар пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе конференсияи байналмилалӣ оид ба ҳифзи пиряхҳо баргузор карда мешавад. таъкид кардан ба маврид аст ки масъалаи обшавии пиряхҳо аз масоили нигаронкунанда дар минтақа ва ҷаҳон буда ба андешаи иқлимшиносон агар ин раванд ки дар натиҷаи тағйирёбии иқлим ба вуқӯъ пайваста аст ҷилавгирӣ нашавад, дар ҷараёни обшавии пиряхҳо оқибатҳои боз ҳам вахим ба бор меоянд. пешвои миллат дар фикри тамоми ҷомеаи башарӣ ҳастанд ки бо оби тоза, бо оби ошомиданӣ, бо оби полизӣ, бо тамоми намуди обҳо таъмин бошанд ва дипломатияи об риоя карда шавад. дар баробари ин албатта манфиати Тоҷикистон ҳам ба инобат гирифта шудааст ва хоҳу нохоҳ ҳамин пешниҳодҳо аз ҷумла амин бунёди анамун гӯем ки арал ташкил карда шуд пеш аз ҳама бунёди ҳифзи пиряхҳо ба манфиати Тоҷикистон ҳам ҳастанд. тағйирёбии глобалии иқлим ба сифати яке аз мушкилоти муосир ва пеш аз ҳама ба ҳолати пиряхҳо, захираҳои барф ва об таъсири манфӣ мерасонад. вобаста ба ин коршиносон мегӯянд ки ташаббусҳои сарвари давлати Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба ҷалб намудани таваҷҷӯҳи ҷомеаи ҷаҳонӣ ба ҳаллу фасл ва дарёфти роҳу усулҳои рафъи мушкилоти вобаста ба обу иқлим хеле муҳим ва саривақтӣ мебошанд. эълони соли 2025 ҳамчун соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо муҳимияти умумибашарӣ мебошад, зеро оқибатҳои хатарҳои глобалии имрӯза аз ҷумла тағйирёбии иқлим, афзоиши аҳолӣ, норасоии оби нӯшокӣ, зиёд шудани офатҳои табиӣ, буҳронҳои молиявию иқтисодӣ, озуқаворӣ ва энергетикӣ, бемориҳои сирояткунанда, хушксолӣ ва дигар омилҳо имрӯз мардумони аксар давлатҳои рӯи оламро ба мушкилот мувоҷеҳ сохтанд. рушди низом ва такони захираҳои идоракунии обӣ баробари рафъи ин мушкилот барои ба зинаи нав баромадани соҳаҳои дигари хуҷагии халқ замина фароҳам хоҳад овард. бо мақсади шарҳу тавзеҳи бандҳои паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон дар корхонаву ташкилоти гуногуни пойтахт баргузории мулоқоту вохӯриҳои судманд идома дорад. ҷои таъкид аст ки паёмҳои солонаи роҳбари давлат фарогири ҳамаи самтҳо буда он ҳамчун дастури роҳнамо барои кормандони сохтору мақомоти гуногун хизмат менамояд.
ضمن ارائه پیام خود پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در برابر سمت‌های دیگر با مقامات حفظ حقوق نیز تکلیف و پیشنهادهای سودمند را ارائه نمودند. با مقصد شرح و توضیح نکته‌های پیام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان به مجلس عالی کشور در ریاست وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان همایش معرفتی تشکیل شد که در آن وکیلان مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان و عالمان و دانشمندان بندهای مهم پیام را شرح و توضیح دادند. با سفارش راهبریت وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان در دایره پیام نوبتی اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با مجلس عالی کشور و در عمل تطبیق نمودن نشاندادهای قانون جمهوری تاجیکستان درباره تربیت وطن دوستی شهروندان که 24 دکبر سال 2022 قبول گردیده است در ریاست وزارت کارهای داخلی در شهر دوشنبه محفل دوم عمل کننده معرفت وطن دوستی تشکیل کرده شد. مقصد از تشکیل این محفل پیش از همه بلند برداشتن هویت ملی و حس وطن دوستی شهروندان و کارمندان میلیسیا، تربیت حقوقی آنها، درست درک و اجرا نمودن قرض خدمتی و شهروندی و اشتراک فعالانه در تامین امنیت کشور می باشد. در مجلسگاه ریاست وزارت کارهای داخلی در شهر دوشنبه نخستین محفل معرفت وطن دوستی دایر گردید. در چورابینی مذکور وکیلان مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان، عالمان و دانشمندان، نمایندگان اتفاق نویسندگان، وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان و رهبریت و هیئت شخصی مقامات میلیسیای پایتخت شرکت نمودند. ضمن برآمد خود شرکتداران نکته‌های پیام پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان را شرح و توضیح داده بیان داشتند که پیام سرور دولت همچون سند راهنماساز تمامی سمت‌های فعالیت جمعیتی را در بر گرفته ما را به سمت پیشرفت و ترقیات راهنمایی می‌کند. چنانچه تاکید شد پرزیدنت کشور محترم امامعلی رحمان در پیام نوبتی خود به مجلس عالی دایر به تربیت وطن دوستی شهروندان مخصوص تاکید نمودند. ما باید وطن دوست و وطن پرست باشیم و هرگز فراموش نسازیم که احساس گرم وطن دوستی و حس بلند ملی عامل اساسی ترین و راه مهمترین رشد دولت و جامعه می باشد. یعنی هر یک ما باید منبع نیز مفهوم های وطن دوستی و رشد را شعار کار و فعالیت امروزه خود قرار دهیم. در جریان ملاقات شرکتداران دیگر ماهیت و ضرورت قبول قانون جمهوری تاجیکستان درباره تربیت وطن دوستی شهروندان را به حاضرین شرح و توضیح دادند. چنانچه تاکید شد در زمان معاصر که روندهای پرتضاد و زود تغییر یابنده و برخورد منفعت‌ها طرف دامن پهن نموده است، بلند برداشتن درک و فهمیش واقعی وطنداری و خویشتن‌شناسی، حفظ ارزش‌های ملی و فرهنگی و تمامیت ارضی و ساختار دولتداری ماهیت اولین درجه کسب نموده است. در این زمینه ملت فرهنگسالار تاجیک را می‌باید زیر لوای سیاست خردمندانه پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان متحد گشته دولت و ملت خویش را حفظ نمایند. اشتراکچیان دیگری محفل معرفت وطن دوستی ضمن اندیشه‌رانی خود تاکید نمودند که ارزش مفهوم وطن دوستی برای تاجیکان احساس ارثی، میراثی، تجربوی و هم تاریخی است. در روند دولت‌سازی ملی شکل‌های گوناگون تربیت، بخصوص تربیت وطن دوستی مسئله نهایت مهم به شمار می‌رود. از بس که جهان متمدن در تحولات همیشگی قرار دارد، باید هر یک نفر با احساس واقعی و عملی وطن خویش را دوست دارد و برای پیشرفت و ترقیات و حفظ امنیت آن جان خود را فدا سازد. جای تاکید است که محفل معرفت وطن دوستی دائم عمل کننده بوده. هر هفته با دعوت شخصیت‌های برآمد کشور در ریاست وزارت کارهای داخلی در شهر دوشنبه برگزار کرده می شود. تامین امنیت سانیتاری بهسازی فضای مساعد اکولوژی پایتخت در برابر عامل‌های دیگر به برآورش سریع پرتاب‌های سخت معیشی نیز مربوط است. در این زمینه در ناحیه‌های شهر کارخانه‌های مخصوص پرتابکشانی فعالیت می‌نمایند که آنها برای سریع وقت برآوردن پرتاب‌های سخت معیشی به پرتابگاه عمومی شهری وظیفه دارند. گزارش همکاران ما در این خصوص. برآورش سریع پرتاب‌های سخت معیشی از حدود شهرک و محله‌های شهر دوشنبه از مسائل اساسی برای بهداشت محیط زیست به حساب می‌رود. انجام این فعالیت را کارخانه مخصوص ساحوی که در 4 ناحیه پایتخت موجودند به عهده دارند. با سفربر نمودن تکنیک‌های کمونالی همروزه از روی نقشه معین گردیده پرتاب‌های سخت معیشی که در نقطه‌های موقتی پرتاب‌های جمع‌آوری می‌شوند به پرتابگاه شهری انتقال داده می‌شود. در ناحیه اسماعیل سامانی شهر دوشنبه فعالیت مربوط این بخش را کارخانه واحد مؤسسه پرتابکشانی به عهده دارد. در عین زمان در این فصل سرما 24 ساعت آنم با کار دائمی مشغولند. در حدود ناحیه 322 عدد نقطه پرتابی هست که اینا را هر روز
тоза нигоҳ дошта мешавад. сокинон реҷаи партовро риоя намекунанд. ҳар вақте хостанд мепартоянд, бо воситаи кӯдакҳои ноболиғшон мепартоянд. ҳар то нуқтаи партовкашониро партовро бурда намешавад. сокинон хоҳиш карда мешавад реҷаи партовро риоя намоянд, ки аз соати 17 то 23:00 муайян карда шудааст. масъулин мегӯянд, ки дар бархи маврид риоя нагардидани реҷаи барориши партов боиси сарзадани мушкилӣ мегардад, зеро дар шаҳр барориши партов танҳо аз соати 17 то 23 шаб барои сокинон муқаррар шудааст, вале мушоҳидаҳо нишон доданд, ки бархе аз сокинон рӯзона партовҳои худро ба қуттии партов мепартоянд. дар ин баробар баъзе сокинон мошинҳояшонро дар ҷойҳои номуайян мегузоранд, ки боис ба халалдор гардидани баровардани партовҳо мегардад. аз ин рӯ дар баробари сокинон намояндагони сохторҳои дахлдору низ мебояд, ки пайваста ҷиҳати тозагиву ободии шаҳраку маҳаллаҳо ва гирду атрофи партовгоҳҳо масъулияти баландро эҳсос намоянд. танҳо дар якҷоягӣ ва ҳамбастагӣ метавон манзили зист ва гирду атрофро тозаву озода нигоҳ дошт. маърифати экологӣ, таъмини муҳити беҳтари зист ва саҳмгузорӣ дар корҳои ободонӣ на танҳо вазифаи сохтору мақомоти марбута аст, балки ҳар сокини пойтахт бояд сари ин масъала андеша кунад. пас маданияти шаҳрнишиниро бояд ҳамагон риоя намоем. Саода Тоирӣ, Асадуллои Қурбон барои барномаи иттилоотии Вақт. бо мақсади саҳмгузорӣ дар корҳои ободонӣ, тақвияти тадбирҳои тозакорӣ ва риояи ҳамаҷонибаи маданияти шаҳрнишинӣ дар шаҳраку маҳаллаҳои ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе корҳои иттилоотонӣ бо сокинон густариш пайдо намудааст. ин навбат дар шаҳраки 61 аз ҷониби масъулин бо сокинон чунин корҳо гузаронида шуд. маданияти шаҳрнишинӣ ва риояи одоби он вазифаи ҳар як сокини пойтахт аст. мутаассифона имрӯзҳо дар бархи шаҳраку маҳаллаҳои пойтахт мушоҳида мегардад, ки сокинон ин талаботро риоя намекунанд. ҳамин аст, ки аз ҷониби намояндагони сохтору мақомоти гуногун дар пойтахт чорабиниҳои гуногун бо мақсади тақвияти ҳисси худшиносию худогоҳии сокинон ва таҳкими маърифати сокинони шаҳр роҳандозӣ гардидааст. дар ин замина бо ҷалби кормандони сохтору мақомоти марбутаи ноҳияи Фирдавсӣ гурӯҳи корӣ ташкил шудааст, ки онҳо фаъолияти худро ҳамарӯза дар шаҳраку маҳаллаҳо ҷоноб намуданд. дар раванди мулоқоту вохӯрӣ бо сокинон масъулин дар самти барориши саривақтии партовҳо аз шаҳраку маҳаллаҳо ва нуқтаҳои муайян гузоштани партовҳо аз ҷониби сокинон ва дигар масъалаҳои вобастаи бахши коммуналиву ободонӣ баромад намуданд, зеро мушоҳидаҳо нишон медиҳад, ки дар бархи маврид сокинон партовҳои сахти маишии худро на дар нуқтаҳои муваққатии партовпартоӣ, балки дар дилхоҳ мавзеъҳои шаҳрак мегузоранд, ки ин омил боиси зиёд гардидани кори сохторҳои коммуналӣ ва халалдор шудани фазои экологӣ мегардад. бо мақсади бартараф намудани чунин ҳолат ва огоҳӣ аз вазъи зиндагии сокинон, инчунин тақвияти хизматрасониҳои коммуналӣ чунин мулоқоту вохӯриҳо ташкил гардидааст. имрӯз дар доираи дастуру супоришҳои раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ва роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе бо иштироки мудирони шуъбаву бахшҳо ва сохторҳои дахлдори ноҳиявӣ суҳбату вохӯриҳо бо сокинони маҳал ва фурӯшандаҳои мағозаҳои роҳҳои протоколӣ баргузор карда шуд, ки дар суҳбату вохӯриҳо оиди фарҳанги шаҳрнишинӣ, хуб дар ҷойҳои муайяншуда партофтани партовҳои сахти маишӣ ва ба дасти кӯдакон равон накардани партовҳои маишӣ ба партовгоҳҳо ба ҳамин мазмун суҳбату вохӯриҳо доир карда шуд. ободониву тозагии шаҳр ва риояи ҳамаҷонибаи фарҳанги шаҳрнишинӣ бояд пайваста дар мадди назари сокинони пойтахт қарор дошта бошад. мутаассифона ин амал аз ҷониби фурӯшандагони бархи нуқтаҳои савдо низ ба инобат гирифта намешавад. аз ин рӯ зарур аст, ки ҳамагон бояд дар ин самт масъулияти бештар эҳсос намуда бо риояи ҳамаҷонибаи нишондодҳои маромномаи сокини пойтахт баҳри ободиву тозагии гӯшаву канори шаҳрамон ҳиссагузорӣ намоем, зеро тозагии шаҳр танҳо марбут ба сохтору мақомоти коммуналӣ набуда аз ҳамагон масъулияти бештарро тақозо менамояд. бо мақсади амалӣ намудани дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҷиҳати таъмини иҷрои амру фармонҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, қарорҳои ҳукумати кишвар, қарорҳои раиси шаҳри Душанбе, барномаҳои соҳавӣ, нақшаи корӣ ва нақшаҳои муштарак, ҷалсаи ҷамъбаст ва натиҷагирии фаъолияти раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе дар соли 2022 доир гардид. шаҳри бештар дар ин хусус.
дар толори Кумитаи Миллии Олимпии Тоҷикистон ҷаласаи ҷамъбастии фаъолияти раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе барои натиҷагирӣ дар соли 2022 ва вазифагузориҳо барои нимсолаи якуми соли 2023 баргузор карда шуд. Дар ҷаласаи мазкур намояндагони Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати Ҷумҳурияи Тоҷикистон, роҳбарияти раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе, муассисаи давлатии раёсати кор бо мактабҳо ва иншооти варзишии шаҳри Душанбе иштирок намуданд. Ҳамчунин дар кори ҷаласа мудирони бахшҳои кор бо ҷавонон ва варзиши ноҳияҳои пойтахт ва фаъол ҷавонон ҳузур доштанд. Дар кори ҷаласаи ҷамъбастӣ аз рӯи масъалаи якум оид ба пешниҳоди ҳисоботи фаъолияти раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе дар самтҳои кор бо ҷавонон ва рушди соҳаи варзиш дар соли 2022 ва вазифаҳо барои нимсолаи якуми соли 2023 бо назардошти муваффақият, мушкилот, ҳолат ва дурнамо сардори раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе ва директори муассисаи давлатии раёсати кор бо мактабҳо ва иншооти варзишии шаҳри Душанбе ҳисобот пешниҳод намуда, оид ба дастовардҳо ва мушкилоти соҳа ибрози андеша намуданд. Гуфта шуд ки дар давоми соли 2022 дар шаҳри Душанбе дар самти ҷавонон 1607 чорабинӣ ба таври алоҳида ташкил дода шуд, ки 422328 ҳазор нафарро фарогир буд. Ҳамзамон дар самти варзиш дар пойтахти кишвар 2761 чорабинӣ аз ҷумлаи чемпионатҳои шаҳрӣ, фестивалу марафонҳо ва мусобиқаҳои сатҳи гуногун роҳандозӣ шуданд. Вобаста ба масъалаи дуюми рӯзнома нақшаи кории фаъолияти раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе, сохторҳои ноҳиявии ом ва муассисаҳои варзишии пойтахт барои нимсолаи дуюми соли 2023 барои тасдиқ пешниҳод карда шуд. Барои натиҷагирии фаъолияти раёсат дар соли 2022 ва вазифагузориҳо барои нимсолаи якуми соли 2023 намояндаи Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати Ҷумҳурияи Тоҷикистон баромад намуда таклифҳои мушаххасро барои бартараф намудани мушкилоти ҷойдошта дар фаъолияти соҳа пешниҳод намуд. Дар фарҷом аз ҷониби роҳбарияти раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе ба масъулин дастури супоришҳои мушаххас дода шуд. Ҳамзамон иброз гардид ки масъулини соҳа кӯшиш ба харҷ медиҳанд то тамоми камбудӣ ва мушкилоти ҷойдоштаро бартараф намуда, иҷрои саривақтии дастуру супориш ва ҳидояту роҳнамоиҳои раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалиро сифатнок ва саривақт таъмин намоянд. тамошобинони азиз, ин буд он ҳама хабарҳое ки то ин лаҳза ба дасти мо расиданд. Хайр, саломату сарбаланд бошед.